Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародаро, хелаш вақт шуда буд ки видео намекардем. Иншоаллоҳ ба наздикӣ уже сар мекунем корро, видеокуниам сар мекунем, видеои назм мешавад. Имрӯз видеои мо ай чӣ мешавад? Ай камаз 55111 тормозо вақте бародаро кор намекунанд ё ки слаби кор мекунад, вақте мебинӣ ки ай ҷои воздух тормозда масла меравад, дар ҷои амо калоткода. бози видео даро на филтри нав мо овардагием. вақте ҳуй кардан бародаро ира ва дастам маҳкам мекунӣ ва дастам ҳуй мекунӣ. Шар неста ки ягон хеле ҳаст агар парача барои сахтиш маҳкам кардам дар корам нестак. ҳини ямида ҳуй карданда бародаро камтар ҳуй кунед бестен ки воздухш биброя ки дар иҷа воздух мегирад. нигоҳ кунед ай компрессор омадагия барои резка ҳуйш накунед масло дар хитопара дар хитон воздушный фильтр. ина бародаро омадагӣ ай компрессор мисол ҳам компрессори ё ва маслам кор мекунад ку бародаро. ҳозир ҳуй мекунем бародаро уже воздухш биромадагия. аиҷаим камтар воздухша бировардем не ки амиам мешава. камтар слабиш мекунӣ уже мебирояд воздухш. ина бародаро и уже вақти алиш карданаш омадааст. воздушный фильтр бародаро, ҳозир воздушный фильтр бугум бисёр кадомат фикр мекунем ки воздушный фильтр унао калонай. барои воздушный фильтр калон ҳамо унаоҷа дай. И барои чи ай тормозной система ҳамо масла вақте ки нигоҳ кунед бародаро тормозоам уже слаби кор кардан ё ки масла бурда калоткиё уже бидонем ки уже фильтр то ҷазира ё ки бо дига ай ҳар хел айби ҳамо техника мешава бародаро. ҳозир тоза мекунем и дарунша полнихшро тоза мекунем. ина сальникш бародаро. бародаро назар тозаш мекунем. дарунша бинем уже аҳамият метем ки уже нигоҳ кунед ҷазира ина. так ҳозир баъд бародаро ҳуй кунем резка фильтри кӯҳна напартоем ки мешава вақтое ки аи резба ҳуй намешава, ай иҷа ҳуй мешава. барои ҳамин инаша бо даму сир напартоем. метавонед ки якам ина сахт кунед. не бародаро ай фильтри кӯҳна дидед ки ай фильтри кӯҳна гирифтем дар и часпондум карда. агар имкониятш боша бо ягон и бора дора ба ихча 6 грани ай ключи калона сахтш мекунӣ полники барои дафъи диям ай фильтр ҳуй шава. то есть ай ҷане як пок кунем бовая сос бародаро вақте ки тоза кунем нағзш чанде метавонем состар тозаш кунем бо ҳамин қадар хубай сальникша мемонед ҳам қадарш мемонед то резбара ина ҷош уже хто мефаҳмем ки ҷош туурия хеле паси бад биёд уже медонем ки маълум нест ҷои худаш нест. ина бародаро акар дикас тонед дикасуш кунем ки вазмина шӯхӣ кам. бародаро мемонед дастқати маҳкам кунед мешавад. ягон ҷое неста ки ҳуй шавад ё ки ягон ҷо слаби шавад. дастқати метавонед ду дастқати хушрӯ маҳкам кунед. хай ҳамихе бародаро бисёр камазода и солдатникш меган фильтр ай и тараф мешавад, ай и тараф дар наи росто мешавад. ай ҷои чи аккумулятор дар қарибӣ наи чи воздух мешавад. барои ҳамин бародаро кадомет камазис ҳавас дорен иншоаллоҳ ай камазам абзор мешава. чӣ хел маслаша алиш кардан дар кор маслаи мотор неша ҳамаша иншоаллоҳ видео мекунем бо мепартоем ба наздикӣ.
ҳамин бародаро худованд нигаҳдорту бошад. Иншоаллоҳ уже коромон сар шидан бо видеоҳои назм мешавад. Худованд нигаҳдорту бошад.